дар миёни онҳое ки ба маросими дафн омаданд хешовандону наздикон тарафдорону мухлисони Навалний мебошанд. Навалний 47-сола баъди 3 соли ҳабс рӯзи 16 феврал дар маҳбаси Ямало-Ненецк даргузашт. мақомот ба хешовандонаш гуфтанд ки ӯ ҳангоми гаштзанӣ беҳуш шуда ҷон додааст, вале тарафдоронаш ва кишварҳои ғарбӣ бовар доранд ки ӯро куштаанд. имрӯз маросими ҷаноза дар ибодатгоҳи назди қабристони Борисовская дар Москав барпо шуд. дар миёни онҳое ки барои видо рафтанд дипломатҳои хориҷӣ аз ҷумла сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Русия ҳам дида шуд. гурӯҳе аз мардум берун аз калисо ин шиорро медоданд ки мо наметарсем. бархе ба зидди ҷанги Украина шиор доданд, дигарҳо зидди президент Владимир Путин садо баланд карданд. маҳз ӯро ҳамсари Навалний Юлия Навальная ва раҳбарони ғарбӣ дар куштори ин раҳбари мухолифон гунаҳгор медонанд. Навалний як мухолифи сарсахти Путин буд ки дар бораи фасоду ришвахорӣ дар баландтарин сатҳи ҳукумат аз ҷумла худи Путин таҳқиқот анҷом медод.